ҷанбиши ки рух додааст ягон нафари на танҳо халқи Тоҷикистон, балки ҳар як нафаре ки ҳисси инсонӣ дорад, он ба ором гузошта наметавонад, ба ташвиш меорад, чунки ин марги тифли бегуноҳ, марги кӯдаки 5 моҳае ки маҷбуран аз модар гирифта шудааст мебошад ва модаре ки имрӯз тифлаш дар дасташ буд ва рӯзи дигар мешунавад ки тифли ӯ аллакай фалтидааст. Инро ҳамчун модарам тасаввур карда намехоҳад ҳеҷ нафар. ва албатта ки ваколатдорои ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии Тоҷикистонро ин ҳодиса хеле ба ташвиш овард, хеле ҳодисаи ангин аст. баъдан айни замон ваколатдорои ба ҳуқуқи инсон дар тамос буд бо ваколатдорои ба ҳуқуқи инсони Санкт-Петербург. Ба ғайр аз оне ки ваколатдорои ба ҳуқуқи инсон бо ваколатдорои ба ҳуқуқи инсони Санкт-Петербург дар тамос буданд, ҷаноби Зариф Ализода бо ваколатдорои ба ҳуқуқи инсони Санкт-Петербург дар тамос буданд, инчунин мактуби расмӣ карданд барои мусоидат кардан ҷиҳати сифати тафтишот ва ба ҷавобгарӣ кашидани шахсони гунаҳкор. айни замон мо роҳҳои ҷустуҷӯ дорем, роҳҳои ба алоқа баромадан бо худи волидайни кӯдакон, чунки мо бо ташкилотҳои ғайриҳукуматӣ ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият доранд ҳамсуҳбат будем ва хоҳиш кардем ки ҳамин агар зарурат шавад онҳоро бо худи волидайни Умар Али Назаровро бо адвокатҳо таъмин намоянд. адвокати ройгон аз ваколатдорои ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби Ализода дастур шудааст ки мо тамоми чораҳоро андешем барои мусоидат кардан ҷиҳати таъмини ҳуқуқ озодиҳои шаҳрвандони Тоҷикистон дар ҳудуди Россия ҳам агар ки онҳо ба Тоҷикистон ҳам баргашта омада бошанд, мо тамоми чораҳоро бояд андешем барои оне ки таъмин бошад ҳуқуқ озодиҳо.